модарма боша ба сери надидам. Акам бо хести кора кард. Акам барои ман ҳам падар шуд, ҳам модар. Агар ӯ даяд чӣ шава, ман чӣ кор мекунам? Эй, акат ку? Акам аҳволуш бадай. Бара файдодиш ки? Вай омада наметавонад, навдуруша шуштиям. Мадаи маддоҳию шайтонитон намегзарад, бара файдодиш ки мегӯ. Охи вай омада метонист ма файрод мекардимаш. Дору хӯрдай, дронша шуштиянай, куҷо омада метонам? Дору хӯрдай, худша дор мекашад, бара файдодиш ки мегӯм. Қарзи мара биёред. Барои ҳамун 2 сумпули ҳаром ба дари балинсарам омадем. Ой, 2 сумпул 1 миллион сомон айма қарз дорад. Пага ин мембара мемона, ин қарзи мара ки метиҳад? Чӣ қаҳар раст кесети? Бирая дақа, мага Ту ки бу? Ки будани ман муҳим неста. Чӣ проблема? Проблема қарздорон, 1 миллион сомон қарз дорам. 10 миллион ам боша, дар беморхона баланд гап назан. Ман худам ҳалш мекунам, берам бро. Нашнохтам. Нашнохтӣ мара? Не. Ба фикрам худат наомад ки ин диҳада? Ҳама хелам мегӯям мешава. Мара холдорбои процентчик меган. Фаҳмидӣ? Пули ночист. Ин бародари мо, ай ту. Чанд сум қарз дорад? 1 миллион сомон қарз дорад. 1 миллион. Бале. Проблема нест. Нақд гирифтага ё ки? Бале, аз даст. Амина намешид ки ҳамин 1 миллион сомона ягон хел дига ҳал мекардиву балинса намеомадӣ. 1 миллион сомон пули андак-мандак нестай. Амина намешид ки ягон хел дига ҳал мекардем. Ягон хел ҳал карда намешавад. Аниқ намешава. Бале. ҳозир як дақиқа ҳалаш мекунем. Хоб. با پا آمدین؟ алё. Ба даст. алё.